Мусобиқаи ҷумҳуравӣ оид ба ҷиу-ҷитсу дар муассисаи давлатии мактаби ҷумҳуравии маҳорати олии варзишӣ оид ба намудҳои таеквандо сурат гирифт. Мусобиқаи ҷумҳуравӣ оид ба ҷиу-ҷитсу бразилиягӣ бо ташаббуси Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳамкорӣ бо Федератсияи миллии ҷиу-ҷитсуи ҷумҳурӣ доир гардид. Сабқат дар ду навъи ин ришта, гӯштини бразилиягӣ ва ноги, роҳандозӣ шуд. Ин нахустин сабқати расмии ҷумҳуравӣ дар мавсими равон ба ҳисоб рафт. Дар маросими кушодашавии мусобиқот аз ҷониби масъулин қайд гардид, ки соли гузашта барои федератсия соли бобарор буд. Далели ин гуфтаҳо метавонад 13 медали тилло, 10 нишони нуқра ва 9 ҷоизаи биринҷӣ бошад, ки варзишгарони ин ришта аз чемпионати ҷаҳон, сабқати осиёӣ ва гран-приву байналмилалӣ ба даст оварданд. Дар ифтитоҳи сабқати ҷумҳуравӣ бархе аз мураббиён ва дастпарварони федератсия, ки дар мусобиқаҳои мухталиф аз худ таассуроти амиқ боқӣ гузоштанд, бо унвону камарбандҳо ва тӯҳфаҳои таъсис намудаи кумитаи тадорукот сарфароз гардонида шуданд. Доштани камарбандҳои гуногун на фақат дараҷаи тахассусии варзишгаронро муайян мекунад, балки дар мусобиқаҳои бурунмарзӣ ҳуқуқи ширкат варзиданро низ кафолат медиҳад, зеро чемпионати ҷаҳон аз рӯи камарбандҳо гузаронида мешавад. Дар ин ҷо аз вилояти Суғд, аз вилояти Хатлон, аз шаҳри ноҳияи тобеи марказ ва инчунин дастаҳои мунтахаби шаҳри Душанбе ҳам ширкат варзида истоданд. Дар ин ҷо, дар ин мусобиқаи ҷумҳуриявӣ, ки байни ҷавонон доир гардида истодааст, дар ҳар як вазну синну сол тибқи қоидаҳои федератсияи байналмилалӣ баргузор гардида истодааст ва мақсад ва ҳадафи федератсияи мо дар он аст, ки барои боз ҳам мустаҳкам намудани таҷрибаи варзишгарони дастаи мунтахаби Ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад, ки тавонанд, ки дар соли 2021 якчанд мусобиқаҳо дар назар аст. Мо аз ҳоли ҳозир бошад, сатҳи таҷрибаи варзишгарони ҷавонро хеле зиёд карда истодаем ва онҳо бештар мусобиқаҳоро доир гардонида истем, ки ва аллакай дастаҳои мунтахаби Ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба байни ҷавонон интихоб карда шуда истодааст. Садо додани суруди миллӣ бозгӯ аз ифтитоҳи марҳилаҳои ниҳоии сабқат буд. Ҳар варзишгар саъй мекард, то бо истифода аз усулҳои маъмули ҷиу-ҷитсу имтиёзҳои лозимаро соҳиб гардаду ба ин васила узви дастаи мунтахаб шавад, зеро танҳо бо ин роҳ метавон дар мусобиқаҳои байналмилаливу осиёӣ ва ҷаҳонӣ иштирок намуд. Варзишгарон беҳтарин усулҳои намуди варзиши ҷиу-ҷитсу, ки бразилиявиро, хуб нишон дода истоданд. Аллакай назар ба солҳои гузашта хеле таҷрибаи онҳо хубтар ва нағзтар гардидааст ва мо дар ин мусобиқаи ҷумҳуравӣ, ки байни ҷавонон доир гардида истодааст, ва якчанд варзишгарони беҳтарин онҳоро бо камарбандҳо доир гардонем ва инчунин дастаҳои беҳтарин дар соли 2020, ки аллакай мо муайян кардем ва ба онҳо ҷомҳои беҳтарин супорида шуд. Мусобиқа дар вазнҳои мухталиф пуршиддат гузашт. Барои муайян кардани ғолиб миёни кӯдакону наврасон 3 дақиқа ва байни ҷавонон то 5 дақиқа вақт ҷудо карда шуд. Хурдсолон дар сабқат қувваозмои хуб нишон доданд. Албатта, ин аввалин ширкати эшон дар фаъолияти варзишкориашон маҳсуб намеёфт. Тренируюсь один год. И у меня уже шесть медалей. Четыре первых места и два вторых места. Я очень люблю свою тренировку. Дар мусобиқаи ҷумҳуравӣ бародарон Салмон ва Абдулаҳад Абдуллохоновҳо ширкати фаъол доштанд. Онҳо машқу тамринро аз мураббии ҷавон Алиҷон Давлатов омӯхтанд. Ширкат дар чунин сабқат барои онон маротибаи аввал набуд. Масалан, дар мусобиқаи шаҳрӣ, ки моҳи гузашта баргузор шуд, аз худ таассуроти хуб боқӣ гузоштанд. Чун мусобиқаи ҷумҳуравӣ буд, бо тайёрии пухта омаданд. Аз ин рӯ мусобиқаи навбатӣ ҳам ба бародарон бобарор гузашт. Ман дар ин мусобиқа ҷои аввалро гаштам ва сазовори камарбанди зарро гирифтам. Раҳмат ба устодам, ки дар ин намуди варзиш маро тарбия дод, ва мехоҳам, ки дар оянда парчамбардори миллат шавам. Раҳмат ба устодам Давлатов Алиҷон, ки маро ба ин мусобиқа тайёр кард. Лозим ба ёдоварист, ки соли дуввум дар ҳамкорӣ бо Федератсияи Осиёӣ дар Тоҷикистон мусобиқаи байналмилалӣ баргузор шуда буд ва дар натиҷа аксарияти медалҳо насиби варзишгарони ватанӣ гардид. Масъулини федератсияи мазкур ин дастовардҳои шоёнро қабл аз ҳама ба шарофати истиқлолияти давлатӣ мансуб медонанд. Ногуфта намонад, ки дар соли 2018 ба 10 дастпарвари федератсияи мазкур имкон пеш омад, то ба рӯйхати гирандагони ҷоизаи президентӣ ба ғолибону ҷоизадорони мусобиқоти байналмилалӣ шомил гарданд. Федератсияи миллии ҷиу-ҷитсу Ҷумҳурии Тоҷикистон бо Федератсияи байналмилалӣ ва Осиёӣ дар ҳамкорӣ барои зидди допингӣ, яъне мо намояндагои худро омода кардем ва дар он семинарҳо бо таври онлайн ки дорӣ гардида истодааст ва мо кӯшиш кардаем, ки варзишгарони худро аз ин доруҳое ки манъкунанда ҳастанд, мо эмин дорем ва мо нақша дорем, ки боз ҳам семинарҳо боз зиёд кунем. Чуноне гуфтем, қувваозмоӣ миёни наврасон дар нави гӯштини бразилиягӣ ҷолибу диданӣ сурат гирифт. Дар вазни 28 килограмм чемпиони дукаратаи ҷаҳон аз рӯи ҷиу-ҷитсу Мансур Сабуров мубориза бурд. Номбурда ин навбат дар нави ноги қуввасанҷӣ кард. Чун ҷиу-ҷитсу як нави гӯштини бразилиягӣ аст, қувваозмоӣ бештар дар ҳолати партерӣ ҷараён мегирад. Ҳарчанд рақиби Мансур саъй кард, то дар муқобилаш хуб истодагарӣ намояду соҳиби имтиёзе гардад, лек таҷрибааш кифоягӣ накард. Аз ин рӯ номбурда бо ҳисоби калон ҳарифашро шикаст дод. Аз намуди ги ва наги ва сазовори ҷои ду медали якум шудам ва ман се ҳариф доштам. Ҳар сеи онҳоро мағлуб кардам ва сазовори ҷои аввал гаштам. Ҳарифони ман аз шаҳри Хуҷанд буданд. Соли 2021 дар шаҳри Ҷида чемпионати Осиё баргузор мегардад ва ман мехоҳам, ки дар ин чемпионат сазовори ҷои аввал гардам. Аз муборизаи ҷолибу шадиди иштирокдорон маълум гардид, ки намуди ҷиу-ҷитсу дар Тоҷикистон сол ба сол рушду нумӯи тоза мегирад ва тадриҷан сафи ихлосмандонаш ҳам зиёд мегардад. Масалан, дар мусобиқаи мазкур дастаҳо аз вилояти Хатлон, Суғд ва шаҳру навоҳии тобеи марказ низ иштирок доштанд. Илова бар ин, ширкати варзишгарони ватанӣ дар мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ дошта бештар мегардад. Тӯли 3 сол ман сазовори 7 медал гаштам. Аз инҳо дутоаш ҷои якум ва чортоаш ҷои дуюм, яктоаш ҷои сеюм мебошад. Ва ман хеле кӯшиш кардам, ба ин дастовардҳо расидам ва кӯшишҳои маро қадр карда ба ман номзад ба устоди варзиш доданд ва ман ҳавасманд шуда ва аз ин бас кӯшиш менамоям, ки берун аз ҷумҳуриям иштирок карда парчамбардори давлат шавам. Соли гузашта барои аввалин бор ҷиу-ҷитсу ба барномаи бозиҳои тобистонаи осиёӣ шомил шуд ва аз Тоҷикистон ҳам ҳуқуқи ҳунарнамоӣ карданро пайдо намуданд. Мусобиқаи ҷумҳуравӣ ба Амир Ҳамза Имомов низ омад кард. Ман дар ин мусобиқа сазовори ҷои аввал гаштам ва ман хеле миннатдорам аз устодам, ки манро ба ин соҳа овард. Мусобиқа ба ҳамдастаи Амирҳамза Алиҷони Сайвалӣ низ бобарор гузашт. Ёдовар мешавем, ки Алиҷон дар мусобиқаи кушод, ки моҳи гузашта сурат гирифт, иштирок карда ҷоизадор шуд, аммо ҳунарнамояш дар сабқати навбатӣ беҳтар арзёбӣ гашт. Аслан ӯ беш аз 5 сол аст, ки нозикиҳои ин нави варзишро меомӯзад. Дар муддати 5 соли машқварзиаш имкон пайдо намуд, то дар чандин мусобиқаҳо қувваозмоӣ кунад. Аз ҷумла дар сабқати нахустин аввалин шуда қуллаи мақсудро фатҳ кард. Соли 2017 барои аввалин бор дар мусобиқаи байналмилалии шаҳри Алмато иштирок карду ба сафи ҷоизадорон шомил гашт. Мавсуф дар рӯзи варзишгарон бо унвони устоди варзиш қадрдонӣ шудааст. Барои давлати Фалҷон ман тамрин мекунам. Ман соли 2018 дар Ҷумҳурии Қазоқистон мусобиқаи байналмилалӣ шуда гузашт. Дар он ҷо ҷои дуюм гирифтам. Ҳарифони ман, якум ҳарифи ман аз давлати Қазоқистон буд, ки ман ӯро бо ла додани даст мағлуб кардам ва дуюм ҳарифи ман аз давлати Монголия буд, ки ӯро ҳам мағлуб кардам. Ин меҳнатҳои маро президенти федератсия Алиҷон Давлатов қадр намуда ба ман номзади устоди варзиш доданд ва ман дар оянда боз ҳам кӯшиш мекунам, ки боз аз ин ҳам зинаҳои баландро фатҳ кунем. Алиҷон Шарипов узви Федератсияи миллии ҷиу-ҷитсуи Ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад, аммо ӯ пештар машқу тамринро аз муҳорибаи ғайрикасбӣ Унифайт оғоз кардааст. Ба варзиш рӯ овардани Мавсуф низ тасодуфӣ набуд, зеро қиблагоҳаш Фирдавс Шарипов боис шуда, то ба майдони мардони майдондорон ояд. Муддате нозикиҳои унифатро аз падараш омӯхт ва ҳатто дар мусобиқаҳо низ нерӯсанҷӣ карду муваффақ шуд. Чун ба омӯзиши гӯштини бразилиягӣ пардохт, дар ин нав ҳам бо дастгириву заҳмати устодаш Алиҷон Давлатов комёб гашт. Далели ин гуфтаҳо метавонад дар мусобиқаи байналмилалии шаҳри Алмато, баъдан дар сабқати байналмилалии шаҳри Душанбе зафар ёфтанаш маҳсуб ёбад. Номбурда ин дафъа ҳунарашро дар риштаи ноги санҷида, мақоми дуюмро ишғол намуд. Ду сол аст, ки дар ин риштаи варзиши ҷиу-ҷитсу машқ мекунам. Ман дар 2017 моҳи декабр ба давлати Қазоқистон рафтам. Ду ҳариф доштам, ҳар дуро мағлуб кардам, сазовори ҷои аввал шудам. Ман дар ин мусобиқа як рақиб доштам, ӯро мағлуб кардам, ҷои аввалро ишғол намудам. Ман боз кӯшиш мекунам, ки дар мусобиқаҳои байналмилалӣ иштирок кунам, сазовори ҷои намоён шавам. Қувваозмои яке аз дастпарвари фаъоли Федератсияи миллии ҷиу-ҷитсуи ҷумҳурӣ Ибодулло Ибодов низ ҷолиб гузашт. Номбурда аллакай дар 13-солагиаш дар таърихи федератсияи мазкур саҳифаи навро кушодааст. Албатта, ин бо муваффақият ҳунарнамоӣ карданаш дар чемпионати ҷаҳони шаҳри Абудаби мебошад, ки дар байни 100 давлат унвони чемпиони ҷаҳонро касб кард. Воқеан, дар ҳама ин комёбӣ заҳмати беандозаи устодаш Алиҷон Давлатов аввалин дараҷа аст. Дар мусобиқаи ҷумҳуравӣ қувваашро дар нави ҷиу-ҷитсуи ноги санҷид. Рақибаш ҳам дар ин намуд бо таҷриба буду дар муқобилаш устуворона истод. Ҳамин тариқ дар ин ҷуфт мубориза дуранг хатм гашт. Нақша дорем, ки бо сатҳи варзишгарон ва инчунин доварони таҷрибадорро мустаҳкам гардонем ва мо ҳамкории худ, ки бо федератсияи осиёӣ ва федератсияи байналмилалӣ ҳамкорӣ хеле оид бо пешрафти соҳаи намуди риштаи намуди варзиш ҷиу-ҷитсу пешрафт хеле зоҳир гардида истодааст ва ҳеч мо нақша дорем, ки боз ҳам сатҳи таҷрибаҳои онҳоро дар сатҳи осиёӣ ва байналмилалӣ доваронро мустаҳкам гардонем ва боз кӯшиш карда истодем, ки сатҳи мураббиёнро, аллакай таҷрибаи онҳоро ва инчунин гӯем тарбияи онҳо дар самти намуди риштаи варзиши ҷиу-ҷитсу ва инчунин омода намудани варзишгарони беҳтарин ба мусобиқаҳои байналмилалӣ кӯшиш кардастем ва семинарҳо доир гардонида истодаем. Алиҷон Бобомуродов сокини ноҳияи Рӯдакӣ аст. Машқу тамринҳоро дар шаҳри Душанбе таҳти роҳбарии Алиҷон Давлатов мегузаронад. Соли 2017 бахшида ба соли ҷавонон дар маҷмӯаи варзиши «Алоқа» мусобиқаи ҷумҳуравӣ оид ба ҷиу-ҷитсуи бразилиягӣ баргузор шуда буд ва Мавсуф дар сабқат аз гирифтани мақоми ифтихорӣ бенасиб намонд ва ин боис шуд, то ба ҳайати дастаи мунтахаб шомил бигардад. Ҳамин тариқ дар чемпионати ҷаҳони шаҳри Абудабӣ иштирок кард, аммо ҷои панҷумро соҳиб шуд. Ин натиҷа ба ӯ даст дод, то соҳиби имтиёзҳои рейтингӣ гардад. Илова бар ин, масъули федератсия Алиҷон Давлатов ба ҳунарнамояш баҳои баланд дод. Ниҳоят, дар соли 2018 аз чемпионати ҷаҳон бо сари баланд ба ватан бозгашт. Дар мусобиқаи ҷумҳуравӣ лоиқи мақоми аввал гардид. Дастаи варзишгарони вилояти Суғдам беҳтар шудааст, таҷриба ва нақшаи онҳо ва дастаи вилояти Хатлон ва шаҳри ноҳияи тобеи марказ аллакай дида истодаем, ки таҷрибаи онҳо назар ба солҳои гузашта хеле боз ҳам хубтар ва назтар гардидааст. Ва инчунин боз хушбахтона он аст, ки дар якҷоя бо Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиш назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ба се варзишгари беҳтарини ҷиу-ҷитсу, ки дар чемпионати ҷаҳони расмӣ сазовори ҷойҳои намоён гардиданд, ба стипендияи кумита сарфароз гардонида шудаанд. Чуноне маълум аст, аз ташкилёбии Федератсияи миллии ҷиу-ҷитсуи Ҷумҳурии Тоҷикистон беш аз 8 сол сипарӣ гашт. Хотиррасон мекунем, ки барои дастпарварони Федератсияи миллии ҷиу-ҷитсуи ҷумҳурӣ мусобиқаи нахустини байналмилалӣ ҳанӯз дар соли 2014 дар шаҳри Москав сурат гирифтааст ва онҳо сазовори ду медали тилло, ду нишони нуқра ва як ҷоизаи биринҷӣ гардида буданд. Айни ҳол дар Тоҷикистон ҳудуди 2500 нафар усули муҳорибаи ҷиу-ҷитсуро меомӯзанд. Дар мусобиқа ашхосе ширкат варзиданд, ки аз фаъолияти варзишгарияшон он қадар вақти зиёд сипарӣ нашудааст. Мусобиқаи ҷаҳонӣ, ки дар шаҳри Абудаби, Аморати Муттаҳидаи Араб баргузор гардид, иштирок намуда, сазовори ҷои сеюм гаштам. Аз сабабе ки ман ба хатогӣ роҳ додам, аз ҳамин сабаб натавонистам сазовори ҷои аввал гардам. Имрӯзҳо варзиш дар ҷаҳон ба мисли илму техника пешрафт дорад. Барои ташкил намудани федератсияи ҷиу-ҷитсу дар Тоҷикистон мураббии ҷавон Алиҷон Давлатов дар шаҳри Москав дар назди мутахассисон имтиҳон супорид ва собит сохт, ки барои масъулияти роҳбарии федератсияро бар дӯш гирифтан омода аст. Барои дуруст ба роҳ мондани сабку услубҳои хоси ҷиу-ҷитсу якчанд мураббиёни федератсия бо дастгирии Кумитаи миллии олимпии Тоҷикистон дар хориҷи кишвар такмили ихтисос карданд. Бояд гуфт, ки ҷиу-ҷитсу сарчашмаи пайдоиши яккарбаҳо мебошад. Рақобат аз рӯи ҷиу-ҷитсуи бразилиягӣ дар рӯи гелем гузашта, варзишгарон имкони истифода бурдани усулҳои маъмули гӯштинро доранд. Аз ноҳияи Рӯдакӣ имрӯз устоди ман Мавлоно Қобилҷон аст. Ман имрӯз дар намуди ҷуҷитсу ҷои аввалро ишғол кардам ва ман мехоҳам аз берун аз кишвар дар оянда берун аз кишвар ҷои аввалро ишғол намуда парчами Тоҷикистонро бардорам. Дар мусобиқаи ҷумҳуравӣ дастаи шаҳри Душанбе нисбат ба дигар намояндаҳо бартарӣ зиёд дошт. Лозим ба ёдоварист, ки айни ҳол мактабҳои ҷиу-ҷитсу анқариб дар минтақаҳои мухталифи ҷумҳуриямон фаъолият мекунад. Гарчанде маркази он дар шаҳри Душанбе ҷойгир бошад, лек фаъолияти он дар шаҳри Хуҷанд низ назаррас аст. Дар шаҳри Хуҷанд як моҳ шуд, ки машқ мекунам. Ман дар мусобиқа ҷои дуюмро гирифтам. Аз вилояти Суғд мебошам. Ман тӯли 3 сол мешавад, ки дар намуди ҷиу-ҷитсу машқ мекунам. Ман дар ин мусобиқа мехоҳам ҷои аввалро ишғол намоям ва дар дигар давлатҳо парчами Тоҷикистонро баланд бардорам ва ба устодам Ҷаҳонзода махсус ташаккур мегӯям, ки маро то ҳамин дараҷа расонид. Дар мусобиқа ашхосе ҳунарнамоӣ карданд, ки борҳо дар корномаи варзишиашон ба гирифтани медал даст ёфтанд. Ин нави варзиши бразилиягӣ, ки бештар ба гӯштин шабоҳат дорад, наврасон амалу ҳаракатҳо ва усулҳои маъмули ҷиу-ҷитсуро дар ҳолати заминӣ хуб истифода бурданд. Ин намуди варзиш дар Тоҷикистон дар замони соҳиб истиқлолӣ ташкил ёфт, вале дар ҷаҳон зиёда аз 150 давлат эътироф карданд. Аз зеру ҳамасола мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ дошта баргузор мешавад, ки намояндаҳои Тоҷикистон пайваста ширкат меварзанд. Аллакай мо дар ин самти ги ва ноги мо аллакай варзишгарони беҳтаринро дарёфт карда истодаем ва онҳо ба сазовори медалҳо ва дипломҳо сарфароз гардида истодаанд. Соли ҷорӣ мебоист чемпионати Осиё, сабқати ҷаҳонӣ ва мусобиқаҳои байналмилаливу минтақавӣ доир мегардид, вале бо иллати авҷ гирифтани бемории ҳамагир мусобиқаҳо ба таъхир афтод. Ба иқрори масъули федератсия Алиҷон Давлатов чанд маротиба барои мураббиёну варзишгарон тариқи онлайн машғулиятҳои амалӣ назариявӣ ташкил гардид. Ҳамзамон мавсуф илова кард, ки мусобиқаҳои осиёии ҷаҳонӣ ва байналмилалӣ ба соли 2021 мавқуф гузошта шудааст. Дар фарҷом ба ғолибону ҷоизадорон медалу ифтихорнома супорида шуд.